дар муассисаи таълимии рақами 9 шаҳри буғдар бахшида ба рӯзи байналмилалии ҳифзи ҳуқуқи кӯдакон намоиш ва муаррифии лоиҳаи самти соҳаи маориф оид ба таъминот бо лавозимоти дарсӣ доир гардид. дар он муовини раиси вилояти хатлон Фирӯза Шарифӣ, намояндагони вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон, сардори раисати маорифи вилояти хатлон Ғазалшо Сафарзода, роҳбарият ва масъулони лоиҳаҳои шарикони рушд ва дигар масъулон ширкат доштанд. тибқи иттилои масъулин, си муассисаи таълимии вилояти хатлон ки 12 муассиса аз минтақаи Буғтар ва 18 муассиса аз минтақаи Кӯлоб фарогирии лоиҳа мебошанд. ба ин муассисаҳои таълимӣ дар асоси барномаи пешбинишуда телевизор, проект, компютер, микроскоп, плакатҳо, ҷевонҳо, тахтаи синф ва тахтаи сайёр, ноутбуку планшет, китобҳои дарсӣ ва дигар ҷиҳозҳои хониш таъмин карда мешавад. гуфта шуд ки таъминоти ҷиҳозҳои хониш дар беҳшавии сифати таълимӣ мусоидат хоҳад кард, зеро дар раванди таълим аз лавозимоти лозима мувофиқи матлаб истифода карда мешавад.